салом алайкум бародарон азиз. имрӯз мехостам ба самти шумо як видеоро бирасонам ки борое ки задешка шидисиян мисол як моҳ шидаи тулош рӯзи 19 инами як 3 рӯз пеш 2 рӯз пеш мо як видеоро кардам. ма натонистам, вақт набуд барои монтаж карданаш. ида на мисол ширкати абдухор гунаҳгора, на ширкати тоҳир гунаҳгора, ё ки ширкати баҳром, умуман кулли ширкатҳо гунаҳгор нестанд. бор дар сарҳад аз сабаби мошин бисёр бадана ё аз сабаби чи ҳаста ки проверка чателн рафтасай. ина видеоро мебинед, хитон мефаҳмед. иншоалло ки рӯзои наздик ҳамин борое ки пеш як моҳ дига ҳамаш мебурӯянд. соҳу саломат шумо худо хоҳад боротонро мегиред. Ассалому алайкум мардум. 19 сентябр 19 сентябр ин борое ки мақсад ямо якнимо шида буд куака анамио ням терминал демозияка коде ки б кодой т не кодой ам ҳаст ягонта а мақсад 900 б 600 б 900 т 500 т 300 ин фурода ин дута фурода ҷа ин мақсад фуродаисян дар терминал пони проверка мекунанд бо мақсад дута дигаша давҷа мардум ин фура пони ин хеб фурай судагай мақсад ретя 300 400 фурай мақсад иншалло беташвиш бошен ако ин ягон ҳафта пас ин ёра пони айла ин пони ам терминал проверка мекунанд ба сарш метиям ин ако кодое ки б 900 б 700 б 900 дар терминал инҷура инҷа ҳама проварда мақсад инҷа пони проверка ҳама прова ҳамара сар кардан мақсад амирӯз иншалло саря проверка мекунанд экзаре мерем иншалло инҷа хариб мумкин 200-300 пура дига сада берим пони که داره مقصد هم ایلام پروالده با برکه ایستن